Салому алейкум бародарҷонов, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, якти лайк занитон, подписация фаромӯш накунтон бародаро. Ҳамин якти лайк аз шумо ҳичи намбаравад барои дастгирии ман. Подписация кунтон, албатта ҳар рӯз хариду фурӯши ягон чиз ба албатта бохабар мешитон. Бародаро, ҳамин якта замин ҳай чилгизиба як 10 сол 5 сол ба ҳичи карги не. Замин обаш нас просто аз шароиташон набудан ба ҳай замин нигоҳ карги не. Замин 64 сотиқ чилгизиба баргати 17 мугад ҳам тарафа 64 сотиқ замини 4 сухшро ягон хеле кӯси не ҷои нағз. Масъалаи заминаш ин хоки мана шағал пағал нехай сангчо ё аслан ин хок абде худаш ҳама медонад замини хоки. Ана ин заминанда 15 бех дарахтои калон калонашай. Ки харад ки насибаш бошад иншоалло ин дарахтошо кӯчонда албатта инҷива ақаллан як 6 қатор ниҳолои фасон мешад. Ҷои зуар бениҳоят ҷои нағз. Оби скаваҷишамай оби наробашамай бародаро бо ин поинаш ҷои зарбаф ҷои чилгизӣ ҷои лаккон мугоим мо ҳамунҷа ин поини замин ҷои чилгизӣ ҷои насос партоям мешад. Хоҳи дигар ин болошанда мисол зешай скаваҷишай бо скаваҷишамай бо наробашамай оби наробашамай ин 64 сотиқ бародаро. Хоҳитон замини кушодашки мегиртон нахоҳитон ҳамто худаша мегиртон. Замин бениҳоят зуар дангитаги як 15 сол баъди ҳамун тақсим шудан ин замина ба фикри ман корбаст карги не. Фақат зардулоши ки заминаша корбаст карги не. Ман тамомиҷа улабош ҳама обод. Просто анимиҷанда якта нигоҳ накара мондаги аз сабаби гуногун аз сабаби дастатаноги карги хола ани хола ин дастатаноги карги натонистаги нигоҳ карги не. Ана аку чилгизгиҳо бо асланои чилгизгиҳо ин хел ҷоҳое мегиранд. Бародаро саҳмия документаш ана 15 бех зардолушай документош нағз ҳамаш нархаш бародаро 65 000 сомон. Бо каматон савдо мекунем албатта. Ки харидори аниқ бошдага марҳамат номери мана медонистагиҳо албатта занг не намедонистага ман Якрама менависам 988 47 0028 ин якта номерам. Дуюм номерам 718 44 88 44 ин дуюм номерам. Бо ягон хел саволотон боша албатта ман мисол занг мезанедтон ё ватсапа менавистон. Ман тамоми саволотам хушро ҷавоб медиҳам. Барои дастгириётон якҷон ташаккур. Ман ин дарахтош калони бамане ҳамин 300 сом 400 сом то 700 сом 800 сом то 1000 сомона дарахташай дарахтои вайшай. Хоҳитон мефурӯшанд нахоҳитон меистад фарқаш не. Барои дастгирӣ якҷон ташаккур. ҳамин якти лайк занитон канала пешравишва барои дастгирӣ ҳама вақт миннатдор бародаро. Худотон эҳтиёт кунтон. Худо нигаҳбон.